нав садо аз дил ба дилҳо. шабнами Сурайё, сарояндаи номдори Тоҷикистон, барандаи миллионҳо қалбҳои халқҳои форс ва туркзабон буда, на танҳо дар Тоҷикистон, балки берун аз он низ машҳур аст. шабнами Сурайё яке аз сарояндаҳои ҷавони эстрадаи тоҷик ба ҳисоб рафта, бо суруду рақс ва овози дилрабои худ саҳми босазои дар пешбурди фарҳанги тоҷик гузоштааст. шабнами Сурайё 14 октябри соли 1981 дар шаҳри Кӯлоб ба дунё омадааст. миллаташ тоҷик, падараш Хуршед Рабиев ва модараш Сурайё Қосимова ки бо ин ном ба худ тахаллус гирифтааст. шабнами Сурайё бори аввал дар саҳна дар синни 13-солагиаш бо суруди Аҳмади Зоир «Хоб аз чашмонам рабуди» дар консерти бахшидашуда ба рӯзи таваллуди модараш дар шаҳри Кӯлоб ҳамчун тӯҳфа баромад кардааст. пас аз он шабнам баромадҳои худро давом дода дар якчанд мусобиқаҳое ки дар ҳудуди Тоҷикистон амалӣ гардиданд иштирок намуда доим сазовори ҷои аввал мегардид. шабнам маъруфияти худро соли 2006 баъд аз сароидани суруди «Қудуми сафар» ба даст овард. айни ҳол ӯ қариб дар тамоми олами форсизабон, махсусан дар Тоҷикистон ва Афғонистон машҳур мебошад. консертҳои шабнами Сурайё дар Канада соли 2014, Олмон 2012, Амрико соли 2012, 10 консерт Австралия ва Афғонистон баргузор гардиданд ки дорои 6 албом мебошад. шабнами Сурайё яке аз камтарин сарояндаҳо дар ҳудуди Тоҷикистон мебошад ки худро иҷрокунандаи сурудҳо дар миқёси фарҳанги попи замона эълон кардааст. соли 2014 ӯ ҷоизадори мукофоти Big Apple Awards ҳамчун беҳтарин сароянда дар миқёси давлатҳои форсизабон дар шаҳри Нью Йорк гардид.